ҳозир мо хуроки миллие ки дар ҳамин рӯи дастархон маҳсулотшо омода кардагием. Ин хӯрок маҳсулоташ аз ғулинг, яъне ки қоқи зардолу мегӯем, аз ғулинг, орд ва шакар иборат аст. ҳозир дар дег об меандозем. Об андохтем. Мана об андохтем дар дег. мувофиқи ҳамон хонавода чанд кадаре ки бошад. Ана ҳамин ғулингҳои шуштагӣ тайёрай. Шуштем, тайёр кардем. Инора дар дег меандозем. ғулингҳора дар дег меандозем. Ана акун ин меҷӯшад, ғулинг мулоим мешавад. Дар ин коса орд мегирем. Ордмон тайёрай. оби ғулинг мегирем. 3-4 қошуқ орда мезанему мешиканем. баъд ҳамин орда дар даруни ҳамин ғулингҳо, қитъи ғулингҳои пушти кардагира дар даруни ҳамин меандозем. ҳамин ҷӯши тайёр шуд. Шакар меандозем, мекобем ва мебардорем. отолаи ношхӯхпа тайёр мешавад. ана ҳозир вақте ки ҳамин ғулингҳо пухтаанд, оби ғулинга гирифтем. обе ки дар даруни аввай ғулинг пухтагиай вая гирифтем. дар об ина вая орда андохтем ва орда ина шикаста истодем. ҳамин орда мешиканем. орда мешиканем ва дар даруни отола мон меандозем. ғулингҳоро мебардорем. ина камтар ғулинга мебардорем бо обуш. ина михели пушти вай мекунем, пушти қошуқ мекунем. ана ҳамин ғулингакора пушти қошуқ мекунем ки ширашон бурояд. ширашон бурояд ва ҳамин шираҳошон ки буромад, баъд дар аввай дар ҳамо отоламон алдараш мекунем. ина дар вай меандозем дар отоламон. баъд ҳамин орди шикастагимона ҳам ба даруни отолаи ғулингова ношхӯхпа меандозем. Тез тез мекоем ки кулула нашавад. ордмон кулула назанад. тез метазад. ина яду балақ ҷӯшад. тамом қарибе тайёр шуд отоламон. акун ношхӯхпа тайёр шуд. ана акун мебардорем барои истеъмол кардан. ина мехӯранд, мепечанд, хоб мераванд. зуком ҳамон лаҳза саҳат мешавад. ана ношхӯхпа ё ин ки отолаи бо зардолу ё ин ки бо ғулинг тайёр шуд. ана акун метавонем истеъмол кунем.